Салом дӯстон, ман Муҳаммад Шарипов ҳастам ва ин канали SM Шарипов. Имрӯз дар барнома мардони аз хизматҳои занони бероҳа истифода мекунанд. Ба ҳамин коре ки ҳамин гузаштагӣ, ҳамин сӯхторе ки рух додагӣ, бо як чанд версия дига айхачон придумат карданд ки как буто ки ҳамира гудако сӯзондаанд. Гудак ду нафараш шаҳрванди Тоҷикистон буданд. Савдогарони Ӯзбекистон метавонанд ки дар ҳамин бозор биёянд, доиман молҳои худшона ба савдо баранд. Чумара? Биёйсим ши? چه گرانی رفتن در کار نه پاتن دارم نه داکیمی دارم نه ماشین نه ولی خاطر رفته ساناش دیدم فقط میتونم قبول نشو برم بچه اورمش پرابلم ها خیلی باشه شناس است نگفت یک اولی ما برات میدونی که اولیم که ماشین زمانوی دارای وای فای به پول کامفورت خاطی میرا گرانس میای اوی پاتنت اوی رجیستراسیون چیز حوالی که داشته باشی همش جواب میدادم میفهمی نمرش داری نه اخی اینا نمرش داره اکران دیسای байни халқ ҳар хел овоза нисбати Фарзонаи Хуршед ва Фаридуни Хуршед буд ки ҳамеҳо аз ҳамдигар ҷудо шудаган ё ки якҷоян ё ки гап чап чӣ буд. Фарзонаи Хуршед официально эълон кард ки қатъи Фаридуни Хуршед ҷудо шудагиянд ва байни ҳамеҳо фақат дӯстӣ мондага. Фаридуни Хуршед ҳар гоҳе ки мехоҳад метавонад ки биёя аз ҳолу аҳволи Закия ва Муҳаммад Хуршед хабар бигира бирава. Дар кодекси Ӯзбекистон як тағйирот шудаг оиди мардони сабукпо, яъне ки мардони аз хизматҳои занони бероҳа истифода мекунанд. Ҳамонҳоро баробари ҳамин занҳо ҷазо метаҳанд. Яъне чӣ хел? Ҳар марде ки дар ҳолати истифода аз занони бероҳа дастгир мешавад, $20 штраф мешаванд. Хуб не ки чӣ ба $20? $100 не, $200 не масалан. ва дар Тоҷикистон ҳам ҳамин хел гап ҳай ва дар Тоҷикистон ҳам баробари ҳамин занҳое ки баробари ҳамин занҳои сабукпо ҳамин мардо ҳам ҷазо дода мешаванд. Иш не ки хуб ки чиш хуб ки дар ҳамин хабар гуфтая ки мардо ҳам баробари ҳамин занони сабукпо ҷазо дода мешаванд. Яъне ки баробари занҳо кишид значит ки ҳамин занҳо ҳам ҷазо гирифта мешаванд. Ва як ҳамтар пеш ман як хабар хондагӣ будам, дар ҳамҷо гуфтагӣ буд ки ҳамин занҳо мувофиқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд ва ҳамин закон маро хеле ғамгин карда ки чӣ ба хеле занако ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. Яъне ки дар ин хабари имрӯза ҳаминҷа дар поёни заголовка ҳамин хабар гуфтая ки дар Тоҷикистон ҳам мардҳо баробари чунин занҳо ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Яъне ки ин занҳо ҳам ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. И бояд ҳамин хел бошад. ҳатман аввалин пеш аз мардҳо бояд ҳамин занҳо ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Ба ҷавобгарӣ хеле вазмин барои чӣ? Барое ки иё асоси ҳамин гуноҳ ҳастанд. Агар ҳамин хел зан намебуд, ин мардак чикор мекард? Яъне иё манбаи ҳамин гуноҳ ҳастанд. На баробар бояд иё ҷазо бигиранд, балки занои ҳамин фоҳиша бештар бояд ҷазо бигиранд ба фикри ман. Ҷазои хеле штраф небояд ки ёро маҳкам кунанд. Ин фикри шахсии ман буд, намедонам хай бо шумо худтон фикротунад, чун ҳар вақта дар комментария нависем. Раёсати корҳои дохилии вилояти Рязан, Россия 5 нафар маҳбусонро озод карда ва хориҷ карданд, яъне депортатсия карданд ва дар даруни ҳамин 5 нафар 2 нафараш шаҳрванди Тоҷикистон буданд. Ба фикри ман ки баъди баромадани ин хабар дига мобайни тоҷиро ягон проблема, ягон камбудӣ нахоҳад шуд. Яъне чӣ хабар? Дар шаҳри Исфара рӯзи 26 март бозори доимӣ, яъне бозори доим амалкунанда кушода шуд барои савдогарони Ӯзбекистон. Яъне савдогарони Ӯзбекистон метавонанд ки дар ҳамин бозор биёянд, доиман молҳои худшона ба савдо баранд. Ва истиқоматкунандагони Тоҷикистон ва истиқоматкунандагони наздик ба ҳамин шаҳр метавонанд ки молҳоро ба нархи арзон дастрас кунанд. Ва аз кушода шудани чунин бозор ҳам савдогарони мисол Ӯзбекистон хурсанд шуданд ва албатта ки ҳам истиқоматкунандагони ҳамин шаҳр. ба фикри ман ин кори хеле хубай ва ҳамхели бозорҳо ва ҳамхели бозорчиҳо дар ҳар минтақаҳо, дар ҳар шаҳрҳо букушоянд, хеле кори хуб мешавад. Барои халқ ба фикри ман ки беҳтарин кор мешавад. Бародаро, ду канал ман мехостам ба шумо тавсия бутам. Ин реклама нест, просто ҳамхел каналҳои хуб ҳастанд ки ман мехостам ба шумо тавсия бутам. Якм Нека, канали Нека, ин дар ин канал бисёр видеоҳои
интересни ба сифати олӣ сабт шудагӣ як бор бидуроем ба шумо ҳатман маъқул мешавад. Ва канали дуюм майдон тиҷи барои мухлисон ва ҳаводорони футбол. Ин канал нав кушода шудагӣ аст. Аллакай подписчик ҷамъ кардааст ба скорости баланд барое ки дар инҷа беҳтарин хабарҳо фақат оиди футбол меравад. Бародаро ссилкаи ҳарди канал дар подкаст ҳаст. ҳатман дар омада бинед. боварӣ дорам ки дар шумо маъқул мешавад. ба фикри ман ки аллакай ҳама медонад ки дар торгови центри ке меравад чӣ ҳодиса рух дода буд. Понятие вообще. Мужчина же с ребенком еще. Поняла, отобрать оттуда, мама. яъне ҳамин торгови центр месӯзад, пожар мешавад, беҳади одамо, беҳади зану кӯдакон дар ҳамонҷа ба ҳалокат мерасанд. числои одамое ки дар ҳаминҷа ба ҳалокат расидан дуруғин буд, яъне ки дар новости одаморо метавонанд маҷбур кунанд ки гапи рост наганд. Одаме ки новости медад дар телевизор ӯ ойлик мегирад. Ӯро метавонад ки мисол буга ки ту ҳамин хе гапа бугу вагарна ай кор хориҷ мекунем ё ки ойлик та наметавонем ё ки дига гап. Блогерора ин кора када наметавонад, барое ки блогер ай давлат ойлик намегирад. Блогерои рӯз дар ҳамин бора ҳар рӯз ҳар видеои наве ки мебарояд тағйир дорад. Ҳамон одамое ки дар ҳамин нохушӣ ба ҳалокат расидагӣ буданд. Официальный версияи ҳамин яъне ки версияе ки телевизор метав яъне 65 нафар 60 нафар ба ҳалокат расида. Дар асл боша ҳар як ролики баромадааст, ҳар як ролики, ҳар як шоҳиде ки пайдо шудааст, ӯ агар бигирем ба ҳисоби асосӣ агар бигирем аз 350-400 нафарам гузаштагиа. 70 уже привезли трупов, мешки закончились, все пиздец. Короче, там погибших внутри около 400 человек, 355, это МЧС передает. Всех повызывали нахуй, все ночью дежурили, в том числе и ее мать. Вот такая цифра, девочки. Если честно, я немножко в шоке. ҳозиам ҳар як видеое ки баромадааст, числои ҳамин одамое ки дар ҳамонҷо ба ҳалокат расидаган, ҳар як ролик пас зиёд шудааст, то чанде ҳар як ролик пас зиёд шудааст, яъне ки ва дар ҳаминҷа чандта шоҳидо баромадаганд, иш ба иш мобайни хушон суҳбат кардаастиян, мега ки мо дар ҳамун кормандони ҳамун дуруна мисол одамое ки моргай одамои мисол ҳамун дуруда касе ки дар ҳамин оиди ҳамин гап, оиди ҳамин кор маълумот дора, ҳамонро угражат кардаастиян ки ростча нагин. Ва ҳамҷа як чанд шоҳидои ҳамин дурун мегӯянд ки 170 нафар одама ҳамун мишокҳое ки моргда истифода мекунанд ҳамон қати баровардагиян, мишокҳошон тамом шудагиа. Баъданша дига набаровардиян, ба мақсади чӣ набаровардиян ки мисол одамо набинанд, ҳама паникават накунанд. Чанд қадар мурдаи дига дар ҳамун дурун истодагиа дар назди одамо набаровардаянд. Ва аз ҳамада безебаш дар ҳаминҷа чие ки бисёри ҳалок шудагон занако ҳастану кӯдакон. Сабаби аслии ҳамин кор дар чие? Чӣ ба ҳамин одамо намехоҳанд ки мисол мақомоти ҳамун баланд одамое ки мисол ҳамин кор дар чақа ҳастанд ё ки директори ҳамун торгови центр ё ки ҳамун одамое ки мисол дар ҳамин кор вилоят мекунанд, чӣ ба ҳамон намехоҳанд ки мисол халқ бидонад ки дар асл чанд одам ба ҳалокат расидагиа. Сабаби асосии, сабаби аслиш ҳамин ки дар ин кор худшон виноватанд. И их, короче, что-то там непонятно, зачем, почему в кинотеатре закрыли, они смотрели, вахтерши, чтобы они не убегали. Закрыли и ушли, короче, прикинь, и все дети из-за этого погибли. Потом приезжал с Трещи автобус. Один автобус с Томска и один автобус с Топков. Короче, весь этот народ, который погиб, это все были дети. Там только... Бале, мисол сухтор и тасодуф. Не ки ҳами метонистан ҳами кори кунанд ки ҳами тасодуф на рух надия, ҳами кор нашава. Яъне чӣ хел? Ҳами торгови центр як пешай торгови центрш як здание бе чӣ будае ки бояд ӯ зданиеро бояд истифода намебурдаянд. Ва ҳами одамо мисол сум додагиян, ҳами зданиеро харидагиян, ира гирифта торгови центр кардагиян. Ва дигар гуноҳшон чие ки дар ҳамун торгови центр ҷои маркази дилхушӣ астай, ҷои кинотеатр ё ки мисол зоопарк ҳамин хел ҷоҳо доранд, ҷое ки кӯдакон бозӣ мекунанд. Ва бештар даҳшаташ дар ҳамине ки ҳамун кинотеатре ки мисол ҳамун кӯдакон рафтагиян, ҳамунҷара ай берун дари ҳамун кинотеатра маҳкам кардагиян ки мабодо кӯдакон набироянд, ягон нараванд гуфта ки одамое ки ҳамун дара маҳкам ҳамун зале ки дар ҳамунҷа кӯдакон қарор доранд, ҳамунро маҳкам мекунанд. Одамое ки дар пушти дар бояд шиштагӣ бошанд, куҷое мераванд? Нестанд. Вақте ки сухтор сар мешава, вақте ки пожар сар мешава, бо як гуноҳи дигашон ин ки ягон сигнализатсия кор намекунад. Мисол пожар кишид ё ки дуд сар шид, бояд сигнализатсия кор мекард. Агар ҳамин одамо успед мекарданд, мебуромаданд, мерафтанд. Якумш ки сухтор сар мешава, сигнализатсия кор намекунад, пожар уже сахт мешава, оташ уже ҳама ҷора иҳота мекунад. Вақте ки кӯдакон аз зал баромаданӣ мешаванд, дари зал маҳкамаст. Дар дуруни зал мисол мултик нишон медоҳанд, ягон чиз нишон медоҳанд ки фақат дар оҷа зано будияну кӯдакон
мисол одами калон мардай калон набудае ки бизанам шада хати ҳаму дара бишкана биброян ҳамин кор мисол наҷот биёбана ҳамин кор. Шумо тасаввур кунед бародаро ки оташ дуруни зала погиза иҳота мекуна, кӯдако медаванд даани дар маҳкам зинда ба зинда месӯзанд, ба ҳалокат мерасанд ва аз ҳамун дуру чанд гудак отаву падар модарша занг мезанад ки мо наметонем биромада оташон як отаям якятш нақл мекунад, мегам ба сарша дод задам ки духтарам ки я балока айдар бибуро. Духтараш гуфта ки аллакай ман баромада наметонам, мумкине ки и прашани боша, последни прашани боша бо шумо. Ба ҳам мега суҳбат қатъ шуд. Ва дар ҳамин ҷо гуфтагиянд ки аз сари ҳар як одами ҳалок шудагӣ ба оилаи ҳамун одам аз 1 то 3 миллион рубле медиҳанд. Не ки бародаро гап дар ҷае ки яъне ки ба 3 миллион мои коре ки гузаштагиай мисол ҷони одама харида наметонем ва ба 3 миллион ба 100 миллион мо ура баргардонда наметонем. Ва не ки ҳамин кор ба фикри ман бояд боша, бояд ё ҳам сум супоран, чанд қадаре ки боша ҳам қадар вазминтар сум супоран ва кадоме ки дар ҳамин кор гунаҳгори сахтай бояд ки ҷазо бигирад. Бале ба ҷазо гирифтани мо ҷони ёра харида намешавад, лекин вақте ки ё ҷазо мегиранд дига одамда дарс мешавад. Ва мисли ҳамин таргови сентр бояд чанд таргови сентрҳо дига будае ки ба ҳамин состояние қарор доштанд, дар ҳамин состояние қарор доштанд ва ҳамун зданиё бояд ҳамун зданиёро чапа мекарданд ва одамои пайдо шуданд ки сум доданд ҳамун зданиёро хариданд, как таргови сентр истифода мебаранд ва оқибати ҳамуам мумкин ҳамин хеш шавад. Ба ҳамин коре ки ҳамин гузаштагиа, ҳамин сӯхторе ки рух додагиа бояд чанд версия дига айхачон придумат карданд ки как буто ки ҳаминро гудако сӯзондаянд. Гудако ягон чизи пластика сӯзондиянд ва ҳамин кор яъне ки ҳамин корро дар сари гудакои ҳамун дурун зада истиянд. Ва як одами дигарам гунаҳгор кардиянд ки как буто дар мусорни бак чизи химикатиро партофтай ва баъдан ҳамин сӯхтор пахш шудагия. Агар ба фикрам кам дига сисмонам хичона гунаҳгор мекунанд ки одами мурдагиҳо хичон гунаҳгоранд ки ба ҳалокат расид. Бародар дар охир чӣ гуфтанем, чӣ миллати боша, чӣ натсияи боша, ҳамаш инсонай ва худо ҳамаша раҳмат кунад. Дӯстон, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мераса. Бародаро, касе ки дар канали мо обуна ҳастай, дар бари обуна ай тарафи рост зангулача ҳастай, ҳамонро нигоҳ кунед ки дар положение боша ки ду тарафи зангула хат дошта боша. Агар надошта боша, ҳаминро пахш кунед ки дар ду тарафи зангула ҳам хе хатча пайдо шава. Яъне ки ин чӣ ҳастай? YouTube ҳамин хе правила баровардагия ҳозе ки мисол ҳамин правила пеш набуд. Ҳозе агар одаме ки обуна шудагия ҳамин зангуларо пахш кардагӣ набоша, ҳамчун одами обуна нашудагӣ ҳисоб мешава. Яъне ки ай баромади видеоҳои мо шумо бехабар мемонед. дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳбони ҳаматон бошад.